Алислом, бародарои муҳоҷир, бародарое ки хизмат мекунен, пул мепартен, наген ки пуломон куҷо омадай. Ина тушонкаи арасот, ина тушонка, ина ов, ина хлеб, ина нон, ина и чизош дигаву дигав. Фаҳмидӣ? Наген ки пули мо куҷо мерава. Ина мардум, ина диде, надиди, не, наген ки пули мо куҷо мерава. Пули мора ки хӯрдесай, пули мора ки бурдесай, нагӯ, падари налат, нагӯ амтарӣ. Фаҳмидӣ? Ина тамоша кун, ина авқота нигоҳ кун. Муҳоҷир мардум дрн авқот дора, авқот дора, ов дора. Ина шофёро мегӯен ки ман ишоншо наметам, ишоншо наметам. Ина шофёрора мегӯен ки ай сумои хитон бикунен, ай чизои хитон бикунен. 8000-и, 10 000-и мегӯен, мебарен пилиси 8000-и, 10 000-и, 15 000 аз худ мекунем, ҳичи намекунад шикамотон дам. Ҳамаями алҳамдулилла шофёрай. Ман ишоншо наметам, мо дар хонаи худаем. Ҳо, нав бародар ай Питер омадга, ишонш метам. О, на ай Питер омадга, мега ки инами бародар уна уҷа мо кадесе. Мардум, ва Аллоҳ қасам, хонаи худо даем, нагем пулои мо куҷо мешава. Бисмиллоҳи раҳмон, мо як капек намехӯрем ай шумо, ва Аллоҳ қасам мехӯрам. Ина ина оз мо рафтесем, ина мошин қатӣ. Хоб, ина иҷа и бачаро мо хайшона мет, ина якамай авқота, продукта, ҳамаи чиз полный ход. Мо граница рафтесем, алҳамдулилло, чи чизи ҳастай мо кадесе. Мардум, худованди меҳрубон нигаҳонтон бошад, ҳаққи мо гумони бад набарин, тамом. Дуогӯ бошен, ака. Худо мора бидона мо чӣ хел бидан набидан, мона бандаш не.